дар донишгоҳи дӯстии халқҳои Русия донишҷӯёни тоҷик дар ихтисосҳое таҳсил мекунанд, ки дар кишвари мо ниёз ба он аст. Беҳрӯз Ҳайдаров, ҷавони тоҷик, магистратураи донишкадаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи дӯстии халқҳои Русияро бо дипломи аъло хатм намуд. Хайдаров Беҳрӯз Каримович, Таҷикистон. Сарфарозист ки имрӯз ман донишкадаи ҳуқуқшиносӣ донишгоҳи дӯстии халқҳои ба номи Патрис Лумумбаи Россияро бо дипломи сурх хатм намудам. Пас аз хатми донишгоҳи мазкур ман ба ватани азиз ҷумҳурии Тоҷикистон баргашта мехоҳам дар риштаи ҳуқуқшиноси байналмилалӣ кор ва фаъолият намоям. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам барои фароҳам намудани шароит ва дастгирии ҷавонҳо. Донишҷӯи тоҷик рисолаи дипломияшро бо забони англисӣ дар мавзӯи ҳамкории байналмилалии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи давлатҳои иштирокчии ташкилотҳои минтақавӣ оид ба мубориза бо ҷиноятҳои муташаккилона ҳимоя кардааст. Беҳрӯз Ҳайдаров ҳамзамон барои дастовардҳои назарраси илмӣ ва иштироки фаъол дар корҳои ҷамъиятӣ бо ифтихорномаи донишгоҳи дӯстии халқҳои Русия аз ҷониби раёсати донишгоҳ сарфароз гардонида шуд. Почетную грамоту ректората также получают наши иностранные выпускники. Хайдаров Беҳрӯз Каримович, Таджикистан. боиси ифтихор аст ки имрӯз фарзанди ман донишгоҳи байналмилалии дӯстии халқҳои Россия ба номи Патриса Лумумбаро зинаи магистратураро бо дипломи сурх хатм намуд ва ман гумон мекунам ки ин барои ҳар як модар рӯзи фараҳ аст, рӯзи хушбахтӣ аст ва ман ифтихор мекунам ки фарзанди ман Ҳайдаров Беҳрӯз дар озмуни кушоди интеллектуалӣ ки аз ҷониби квотаи президенти Федератсияи Россия ҳамагӣ як ҷой ҷудо гашта буд, ғолиб баромада, минбаъд дар зинаи аспирантура дар академияи назди президенти Федератсияи Россия таҳсили худро идома медиҳад. ихтисоси ӯ ҳуқуқшиноси байналмилалӣ буда, боварӣ дорам минбаъд баъд аз хатми ин академияи бонуфуз ба ватан бармегардад ва барои халқу миллати хеш, барои ҳимояи ҳуқуқҳои Тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ хизмат мекунад. ҷавони донишманди тоҷик Беҳрӯз Ҳайдаров ғолиби озмуни интеллектуалӣ гардида, тариқи квотаи Федератсияи Русия дар риштаи ҳуқуқи байналмилалии донишкадаи ҳуқуқ ва амнияти миллии Академияи хоҷагии халқ ва хизмати давлатии назди президенти Федератсияи Русия, ки ҳамагӣ як ҷой ҷудо шуда буд, интихоб гардид. Дар донишгоҳи дӯстии халқҳои Русия дар баробари намояндагони 170 кишвари ҷаҳон донишҷӯёни тоҷик таҳсили илму касб намуда, бо дониши хуб, ахлоқу рафтори намунавӣ нуфузи Тоҷикистонро берун аз кишвар баланд мебардоранд. Зафар Қаймузода, Федератсияи Русия, барои барномаи иттилоотии ахбор.